Салом алейкум, Наврӯзо муборак бошад, бону Зебо, Зебо Авазова. Ман аз номи худам, аз номи ӯ ёре дӯстое ки шумо мешиносед, шуморо ба рӯзи зодрӯз табрик гуфта, зодрӯзатон табрик гуфта, ба шумо саломатӣ, сарбаландӣ ва тани сиҳат таманно мекунем. Бигзор ҳамеша дар лаботу ханда ҳувайдо бошад, дар пастии баландиҳои зиндагӣ ба шумо бурдбориҳо таманно мекунем. Зодрӯзатон муборак, иди баҳор муборак, Наврӯз муборак. Ба шумо дидаи бедор таманно дорам, ба шумо қалби пуранвор таманно дорам, ғаму дарди ду ҷаҳон кӯйгаронро монанд, ба шумо шодӣ бисёр таманно дорам. Ҳама ёранд, вале ёри вафодор куҷост? Ба ҳамин Зебо бону ёри вафодор таманно дорам. Як бори дигар зодрӯз муборак. Аз Русия, аз Федератсияи Русия имрӯз бошад нафароне зиёд зодрӯз доранд, аз он ҷумла Зебохон Авазова. Бале, имрӯз мавлуди худро Зебохон ҷашн мегиранд, ки Зебохонро аз самими дил сидқан мо табрику шодбош гуфта, баҳрашон саломатӣ, бурдборӣ, комёбиҳо ва хушбахтӣ интизорем. Ҳамчунин бояд қайд кард, ки имрӯз рӯзи байналмилалии хушбахтӣ аст ва чунон касе хушбахт буданд, ки дар ин рӯз таваллуд шуданд. Зебохон, бори дигар мавлуд муборак бошад. Ин табрикот аз номи шахсан ровиёни Радио Азия Плюс, ман Берӯз ва Нурангез, ва ҳамзамон дӯстону наздикону пайвандони шумо. Ассалому алайкум, апай Зебохон, шуморо ба ин рӯзи таваллудатон табрик ва муборакбод гуфта, ба шумо тансиҳатӣ, хонаободӣ, сарбаландӣ таманно дорем. Садсола шавем, дар дил чӣ орзуу амале ки дорем, ҷомаи амал кушем. Апай Зебоҷон, зодрӯзо як бори дига муборак бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Зебохон хоҳари азиз, мавлуд муборак бошад. Таманнои онро дорам аз Худованди бузурги мутаол аввалан ба ту сиҳатию саломатӣ, умри дарози пурбаракатро хоҳонам ва дар корҳоят бошад муваффақият, бурборӣ, комёбиҳои беназирро орзумандам. Зебохон, Худои меҳрубон ёри ту бод, хуршеди ҷаҳон ҳама дӯстдори ту бод. Бо бародарон дасти дуо бардорем, файзу баракат, хушбахтӣ ҳамеша дар кору дар хонаи ту бод. Мавлуд муборак бошад, хоҳари азиз. Хоҳари азиз Зебо, мавлуди хуҷастат муборак бошад. Худо кунад, ки баҳори умрат ҳамеша гулафшону бехазон бошад ва ҳеҷ гоҳ боди ғамро набинад. Мавлуди зебоят муборак. ستاره بارونه و بیقرارم. هل یارم، هل یارم، شب میلادته، دل من هدیمه که میخوام واسط بیارم. نازنینم، نازنین الهی صد سالشی، تا نفس دارم فقط خودت باشی کنارم. نازنینم، نازنین درد و غم رو فوت کن، به حال منی که یکی مثل تو دارم. شب شب رقص و نوره، تولدت مبارک، چشم حسود کوره، تولدت مبارک. شب شب رقص و نوره، تولدت مبارک، چشم حسود کوره، تولدت مبارک. کنارتون نخندم، نه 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 نمیشه، بساط شادی جوره، تولدت